чемпионати ҷаҳон оид ба самбо дар се равия, самбои варзишӣ, самбои размӣ ва ҳамзамон рақобатҳо миёни ашхоси дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд идома дорад. ҳамин гуна дар рӯзи дуюми ин мусобиқаи сатҳи баланд намояндагони тоҷикистон низ вориди майдон гаштанд. дар рақобатҳои вазни зери 64 килограмм варзишгари тоҷик Сорбон Латипов ба рӯи гилейм баромад. рақиби Сорбон Латипов дар марҳилаи 16-якниҳоии мусобиқа намояндаи кишвари Украина Димитрий Евдошенко маҳсуб меёфт ва варзишгари кишвари мо дар ин рақобат назар ба рақибаш беҳтар ҳунарнамоӣ карда бо ҳисоби 2-0 ғалаба ба даст овард. ҳамзамон Сорбон Латипов дар даври 8-якниҳоӣ бо намояндаи кишвари Ӯзбекистон Сардор Олимҷонов ба рӯи татамӣ баромад. дар ин рақобати бисёр ҳамбаробар Сорбон Латипов чун рақиби ӯзбекистонии худ соҳиби 2 имтиёз гашт, вале аз лиҳозе ки Сардор Олимшоев охирин имтиёзҳоро ҷамъоварӣ кард, ба ҳамин хотир доварон бартариро ба ӯ дода намояндаи Ӯзбекистон ба даври чорякниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. аз сабаби он ки намояндаи Ӯзбекистон ба рақобатҳои асосӣ роҳ ёфт, барои Сорбон Латипов низ шонс пайдо шуд то муборизаро барои нишони биринҷӣ идома бидиҳад. дар даври аввали тасаллубахш бар намояндаи кишвари Афғонистон Шаҳро Меҳрубон бо ҳисоби 5-0 ғалаба ба даст овард. خوب دارد در اینجا 4 امتیاز رو به دست میارد 5-0. дар даври дуюми тасаллубахш варзишгари кишвари мо бо Губаниш Улу Адилет рӯи татамӣ баромад ва муборизаи бисёр ҳам мушкил миёни Сорбон Латипов ва самбочии кишвари Қирғизистон сурат гирифт ки ниҳоятан бартарии ҷониби варзишгари тоҷик дода шуд. ҳамакнун Сорбон Латипов имкон пайдо кард ки барои нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон муборизаро идома бидиҳад. рақиби Сорбон барои ишғоли зинаи сеюм намояндаи кишвари Туркманистон Ниёзмурод Бакбеков ба ҳисоб меравад. Сорбон Латиповро зарур буд ки барои ба даст овардани нишони биринҷии чемпионати ҷаҳони самбо бар муқобили намояндаи кишвари Туркманистон Ниёзмурод Бабеков арзанда ҳунарнамоӣ бикунад. ба ҳамин тавр ҳам гардид. Сорбон Латипов ки қаблан аз намуди самбои размӣ 3 маротиба нишони биринҷии чемпионати ҷаҳонро ба гардан овезон карда буд, ҳамакнун дар намуди самбои варзишӣ низ ин дастовардро такрор кард. ҳамин гуна бар варзишгари Туркманистон бо ҳисоби 8-2 ғалаба карда маротибаи 4 дар таърихи фаъолияти варзишии худ барандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳони самбо гашт. дастоварди навбатии ӯ аз намуди самбои варзишӣ гардид. ҳамин гуна Сорбон Латипов дар рақобатҳои вазни 64 килограмм нишони биринҷии чемпионати ҷаҳонро соҳиб гашт ва то ба имрӯз ин дуюмин нишон аз чемпионати ҷаҳон барои варзишгарони тоҷик ба ҳисоб меравад. дар рақобатҳои вазни зери 88 килограмм намояндаи дигари Тоҷикистон Зафар Олимшоев баромад намуд. рақиби аввалини Зафар Олимшоев дар чемпионати ҷаҳони самбо намояндаи кишвари Туркманистон Анагелди Анасандов маҳсуб меёфт. Олимшоев зиёд мубориза бурд ва дар ин вохӯрӣ ҳар ду варзишгарон имтиёз ба даст оварда натавонистанду. доварон ба онҳо як огоҳӣ доданд. аммо аз сабаби он ки охирин огоҳӣ ба варзишгари кишвари Туркманистон дода шуд, ба ҳамин хотир дасти Зафар Олимшоев дар ин муборизаи бисёр ҳам мушкил баланд бардошта шуд ва намояндаи Тоҷикистон ба даври 8-якниҳоӣ баромад. дар даври 8-якниҳоӣ варзишгари тоҷикро намояндаи Озорбойҷон Ҷайҳон Ҳусейнов интизор буд, аммо дар ин вохӯрӣ намояндаи Озорбойҷон осеб бардошт ва аз идомаи мубориза даст кашид ки Олимшоев ба даври чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо рохат пайдо кард. Зафар Олимшоев дар даври чорякниҳоӣ бо варзишгари кишвари Қирғизистон Асилбек Улу Чамелбек қувозмоӣ карда
ниҳоятан варзишгари қирғиз дар ин мубориза зафар ёфт. ҳарчанд Зафар Олимшоев барои ғалаба зиёд заҳмат кашид, вале ниҳоятан бо бартарии як имтиёз, яъне 3-2 Асилбек Улу Замалбек ғалаба карда ба даври ниманиҳоӣ баромад. аз сабаби он ки намояндаи Қирғизистон дар даври нимниҳоӣ шикаст хӯрда натавонист ба финали вазни 88 килограмм барояд, ба ҳамин хотир ба Зафар Олимшоев низ шонси мубориза барои нишони биринҷӣ низ пайдо нашуд. ҳамзамон дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон як қатор варзишгарони тоҷик муборизаро дар намуди самбои размӣ идома доданд. дар рақобатҳои вазни 71 килограмм намояндаи Тоҷикистон Худоёр Раҷабзода маҳсуб меёфт, ки ӯ дар даври аввал бидуни мушкилӣ бар ҳарифи арманистонии худ Меҳр Мерҷаниён бо ҳисоби бузурги 6-0 зафар ёфт. боз як партофти дигари варзишгари мо ду холи дигарро барояш овард. ба ҳамин вақт ба анҷом расид. Худоёр Раҷабзода дар даври дуюм низ арзанда ҳунарнамоӣ карда бар варзишгари кишвари Филиппин Лангбаян Кодвин бо ҳисоби калони 10-1 ғалаба кард. барои Худоёр Раҷабзода дар ду даври рақобатҳо мушкилие пеш наомад. ҳамин буд ки дар даври чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо дар равияи рақобатҳои размӣ варзишгари тоҷикро намояндаи Федератсияи байналмилалии самбо Роланд Зиннатов интизор буд ва дар ин мубориза Ҳайдаров бо ҳисоби 6-0 мағлуб шуд. Роланд Зиннатов дар даври ниманиҳоӣ шикаст хӯрда натавонист ба финал барояд ва барои Ҳайдар Раҷабзода низ имкони мубориза барои нишони биринҷӣ дар ин чемпионати ҷаҳон пайдо нашуд. дигар тамом даври тасаллубахш ҳаст. варзишгари дигари Тоҷикистон Саид Муҳаммад Исматов, ки дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм аз намояндаи Арманистон Арман Аванесян бо ҳисоби бузурги 8-0 шикаст хӯрда аз идомаи мубориза бенасиб монд.